Ассалому алейкум дӯстон азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Чӣ хеле медонед, мо мисли ҳар вақта вақте ки дар интернет ягон фиреби нав мебарад, кӯшиш мекунем ки аввалин шуда шуморо огаҳ созем, то фиреб нахӯред. Ба наздикӣ як фиреби дигар баромад ки аллакай якчанд муҳоҷирони тоҷик, якчанд таксистҳо фиреб хӯрданд. аз сабабе ки шикоятҳо зиёд шуд, мо тасмим гирифтем ки як видео карда шуморо аз ин огаҳ кунем. Видеои имрӯзаи мо бисёр як видеои зарурӣ аст. дар як ҷои роҳат нишинед, видеоро то охир тамошо кунед, баъдан ба ёру дӯстони худ фиристед, то онҳо низ огаҳ бошанд. Хулоса кӯшиш кунед ки ҳар чӣ метавонед ба мардум паҳн кунед, то ҳама аз ин огаҳ бошанд ва фиреб нахӯранд. пас аз як тавсияи кӯтоҳ ба шумо ҳамаашро мефаҳмонам. дӯстон, агар шумо телефони беҳтарин ва арзонро мекӯед, ба шумо сайти alabum.com-ро тавсия медиҳам. Телефонҳоро шумо метавонед ба тамоми федератсияи Россия, ба ҳатто шаҳрҳо, посёлкаҳо, қишлоқҳояш низ дастсафка карда метавонед. Дастсафкаи мо бепул аст. дар дохили Москва тамоми стансияи метро курьерҳо мебаранд. аз Москва берун бошад, аз тариқи почтаи Россия бепул. инчунин ба Точикистон низ дастсафка дорем, ба шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Панҷакент. бепул аст. касоне ки мехоҳанд ки ба хонаводаи худ, ба падар, модар, студентҳо, оилаи худ, фарзандон телефон равон кунанд, аз ин ҷо ба сайти alabum.com медоред, телефонро заказ мекунед, мо телефонро бошад бепул ба онҳо бурда дастрас мекунем. инчунин баъзе телефонҳои мо дар болааш як телефони дигар тӯҳфа низ доранд. ин телефон ба худи ваъдаи компания бояд 90 рӯз зарядро дорад. телефони беҳтарин инчунин режим powerbank дорад ки тариқи ин метавонед дигар телефонро ҳам заряд монед. касоне ки телефон хариданд, ба сайти alabum.com дароед, заказ кунед. дӯстони азиз, ин шайтоннигарию фиребгарӣ тариқи телеграм бо телеграм сохта мешавад. тарзи корияш чӣ хел аст? масалан, ҳозир ман аз рӯи телефонам ба шумо нишон медиҳам. тарзи фиреби онҳо чунин аст. масалан, ягон таксиро мисол меорем, бо такси мераванд, масалан таксист номери карташро медиҳад. аввал ба Сбербанк медароянд. вақте унҷа номерро мезананд, ному фамилия ҳамун одами картадор мебурад. аз он ҷо ному фамилияро мегиранд, зуд ба телеграм медоранд, яъне ба ҳамун бот. баъдан менависанд. ина масалан чунин тарз менависанд перевод. ина ягон ному фамилие ки тамоман монанд набошад мегирем. масалан алабум, што бо шумо фикр накунед ки ягон чеки сохта. алабум, ина алабум мов, ина роҳнамо, дар поён. ина масалан 50 000 перевод мемонем. равон кардем. нигоҳ кунед. ина нигоҳ кунед. ба ҳамин карта перевод шуд. ҳатто скриншот, чунин скриншот нишон медиҳад. заряди телефон, соат, ҳамашро нишон медиҳад. дидед? ҳамин тарз аллакай якчанд муҳоҷирои моро фиреб доданд. хусусан ман чӣ хеле қайд кардам, таксистҳо, курьерҳо, якчанд курьерҳо фиреб хӯрданд. мераванд гӯё пулро мегузоранд, нишон медиҳанд, бо аз баъзе курьер ҳатто СДАЧИ ҳам гирифтам. масалан 10 000 гузаронданд дар кор, 9 000 бошад, 10 000 ман гузарондам, 1000 рубл дига те, ҳатто ту смс меяд, ӯ курьери бечора 1000 рубл метиҳад, мерад дига карта пул гузаштагӣ нест. чунин ҳолатҳо хело бисёр шуд. аз ҳамин сабаб дӯстони азиз, ҳамаро огаҳ кунед, чунин чекҳоро ҳеҷ гоҳ қабул накунед. онҳое ки бизнес доранд, такси кор мекунанд, курьер кор мекунанд, ну хулоса ба чӣ коре ки машғул ҳастед, дигар аз ҳамин ҷо сар карда чунин чекро қабул накунед, яъне чунин скриншотро қабул накунед. бигзор сахранидро пахш кунад, не сахранид чек, дарунаш навистагӣ мебарояд, дар поёнаш Сбербанк, ҳатто печати Сбербанк аст. ана ҳамонро қабул кунед, инро ҳеҷ гоҳ қабул накунед. аз ҳама беҳтараш нигоҳ кунед, вақте ки смс меояд, мебинед смсро дар телефони худ, баъдан бовар кунед. ин гумон мекунем ки аз ҳама роҳи беҳтараш ҳамин. дар ин шабу рӯз ба ягон кас бовар кардан ҳам намешад тариқи ин Сбербанк. роҳи беҳтар ҳамин. ин буд бисёр хабари фаврӣ ки хостам ки шумо аввалин шуда огаҳ шавед. дуо мекунем ки шумо ба чунин фиребҳо нағалтед. ҳамеша худро эҳтиёт кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда хайр. акнун мегузарем ба телефоне ки 90 рӯз бояд зарядро дорад. гуфтанд ки аз ин телефон мо
خیلی فروختیم الان که یک چند زکاسو از اینجا коробкаш аст на ин печатои ози худи компания на печатзадагӣ нави на бояд Точикистон ром кунем хая буркушоем на печаташа мебурем на ин печат аз худи компания худшон печатзада ром кардаги ҳастанд ки на дарра ҳурам намекушоям як коробка ин телефоне ки 90 рӯз бояд зарядро дорад. Коробкаш 20 дона дорад? Як коробкаш да 20 дона дорад. Хейра гашта маҳкам мекунем, равон мекунем, оптум заказ кардагӣ ба аз Тоҷикистон на ба ҳамҷо равон мекунем. Аваша кушод канӣ? Аваша кушода бинем дам. Хай биёед ябор мекушоем. Хай. Нархаш чанд сум аст нархаш? Нархаш чанд сум аст? Нархи ин телефон 1800 рубл. Телефони ангишт шиканак чи кумор шиканак? Ҳами ин телефон гуфтам як чизаша насанҷидем. Гуфтем замин ба ғалта як бор санҷида бинем ки чӣ кор намекунанд. Парту чиқари махсулот? Як бор аввал ҳамин шибинем. Не, ягон кор накард. Чиқари партофти ростаки? Ина ин хелам мепартам. Ина экран ки зад. Не, ягон кор накард. Кани ирон кун. Молодец. 100%. ан акнун тамоми маълумот экспериментам гузашту ҳамаи маълумотам дар бораш додем. Ина 100% 100%. беҳтарин. Хуб. Чанд сум аст ин? ин телефон хай нақша дар рӯи экран менависем. хай дар рӯи ин телефон шумо маълумот дода будед. фонарик дорад, 2 сим-карта, радио. ина худам ҳам аз ҳамин телефон аллакай истифода мекунам. ина дӯстони азиз, дар вақти ин видео кардам аллакай 8 пропушени шуд дар ҳамин телефон. баъд баъзе мегӯянд нишон дед чанд пропушени шуд? ина 8 пропушени. сообщению пропушению короче хело шуд. баъд мегӯянд ки чиба дар комментария ҷо омадӣ, чиба дар инстаграм ҷо омадӣ. ҳамин чанд минут 10-15 минут ки видео кардем аллакай якчанд пропушени ина не 6 пропушени дошт 8 смс ина. ина худам аллакай истифода мекунам. вақте ки овардем ман гирифтам шуруъ гап заниашам зуд, лекин батареяш соли ман заряд намудам, ҳамун заряде ки ман коробкаш гирифтам истифода мекунам. чӣ хеле гуфт олам хедаҷа чувствоватам накардам ки кам шуд. дида намешавад. кам шуд ё ин ки зиёд шуд, даже чувствоват накардам. хай. хуб, 2 дақиқа охирон телефон. ин телефони сенсорни аст. противоударни. ина. ин ҳам ин телефон андроиди 6 будааст. хай дисплеи 14.5, камера 8 мегапиксел, батареяш 3000 мАч, 4G. ну бовар дорам ки ин батареяро эконом мекунад, шояд 1 рӯз 2 рӯз ҳам барад, мумкин зиёд ҳам барад. дар комплектатсияш як кабел зарядник. хай дигар ҳуҷҷаташ важна нест. главни уз дар рӯи чиаш гӯем, андроидаш гуфтем, камераш гуфтем, 4G 3000 мАч. хуб эксперимент кара, сам главни эксперимент кара мебинем ки не аз эксперимент мегузарад ё ин ки не. бояд аввал партум баъд мебинем кани. я ба фикрам ланкабозӣ мекунад, чӣ мегӯям хел кунедам мешавад. Кани ба пушташ парту дад. ихе пушташам партум кунем. Шикаст. чӣ хеле ки мебинед ҳеҷ чиз нашуд. ягон ҷош пушташа дох. пушташ хеле базик метавонад, лекин наҷман ки материали зур метавонад. бояша нишон тем хел беҳтарин. хай нархи телефонро дар ҳамин рӯи экран менависем. хулоса боз дар рӯи чиаш гӯям. хай ба фикрам ки дигар аз эксперименташ дигар ҳоҷат дар бин гуфтан ҳам не. як бор дигар хотиррасон мекунам ки чӣ хеле ҳабиб қайд кардан касоне ки аз мо телефони масалан Poco X3 ро мехӯранд, неми як телефон болояш падарка
ва инчунин дигар телефонҳо ҳам оҳло намедонам кадом телефон бошад, дар ҳамин рӯи экран мемонем. Кадом телефоне ки дар ҳамин рӯи экран ҳаст, именно агар ҳамин телефонҳоро харид, як телефон подарка, боз нашад ки масалан ака ман 10 мехӯрам, ман ба якта подарка тен, ё ки шумо чӣ ба дурӯғ мегӯед, ҳамхелин саволҳои ҳархела нашавад. Ҳамин кадом телефоне ки мо дар ин ҷо навистем, ссилкаашро дар описани видео мемонем, медароед рост ба ҳамун сайти album.com меравад. Аз ҳамон ҷо мебинед, дар ҳамон ҷо навистагӣ. Танҳо баъзе моделҳое ки мо интихоб кардем, дар ҳамонҳо тӯҳфа медиҳем халос. Касоне ки харидани бошанд 1800 рубл ба Точикистон ҳам равон мекунем. Хулоса дӯстон азиз, доставка ба ҳама ҷо аст, ба Хуҷанд, Душанбе, Кӯлоб, Панҷакен, ба Точикистон доставка дорем бепул. Ба тамоми территорияи Федератсияи Россия низ доставка ҳаст, тамоми посёлкаву шаҳрҳо ҳама ҷоаш доставка мекунем бепул. Ба Москва низ то стансияи метро бепул доставка мекунем. Хулоса касоне ки телефон харидани бошанд, кнопочный смартфон намедонам, ссилкаи сайти album.com дар описани видео дароед, заказ кунед, телефон гирифтани бошед, марҳамат харид. Хайр дӯстон азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда.